шаҳраки Суғдиён маконест ки ҳама дар бораи он маълумот доранд, зеро дар ин ҷо яке аз бузургтарин корхонаҳои муштараки Тоҷикистону Чин ки ба истеҳсоли тилло машғул аст, фаъолият дорад. аз ин ҷост ки нафарони зиёде аз дохил ва хориҷи кишвар ба ин ҷо ташриф меоранду аз ин деҳаи хушманзар дидан мекунанд. мо барои таҳияи барномаи навбатии Тоҷикистон хонаи умеди мо ба деҳаи Суғдиён ки маъруф ба шаҳраки Суғдиён аст ташриф оварда бо фаъолияти якчанд иншоотҳои иҷтимоии ин деҳа ошно гардидем. дар деҳаи Суғдиён 2717 нафар аҳолӣ истиқомат намуда 593 хоҷагиро ташкил медиҳанд. ҳама сокинони ин деҳа соҳиби зиндагии хуб ҳастанду барои пешбурди ҳаёти осоиштаашон касбу кори гуногунро пеша карда барои расидан ба ҳадафҳои худ ҳамарӯза заҳмат мекашанд. мо нахуст зимни сафари худ аз муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 25 дидан кардем то бифаҳмем ки шароити таълиму тарбия дар ин ҷо чӣ гуна аст. ин муассиса дорои 30 синфхона, ҳуҷраҳои фаннӣ ва китобхона буда имкониятҳои хуби таълимиро барои хонандагон фароҳам овардааст. ман директори муассисаи таҳсилоти умумии рақами 25 шаҳри Суғдиён мебошам. муассисаи мо дорои 30 синфхона, 8 кабинетҳои фаннӣ, дорои толори варзишӣ, ошхона мебошад. имсол хушбахтона бо дастгирии корхонаи муштараки Зарафшон ба хотири мустаҳкам намудани баъзи моддаи техникии муассиса мабрази замоновӣ сохта шуд ки ин боиси хушҳолии хонандагон мегардад. иштироки хонандагони шумо дар озмунҳои шаҳри вилояти ҷумҳуриявӣ чӣ гуна аст? хонандагони муассисаи мо дар мактаб фаъолона таҳсил менамоянд. ҳамасола дар олимпиадаҳои фанни шаҳрӣ вилоятӣ иштирок мекунанд. соҳиби ҷойҳои намоён мегарданд. имсол дар соли равон тибқи квоти президентӣ як нафар хонанда роҳхат гирифт барои донишҷӯ шудан. барои донишҷӯ шудан. хуб, ҳамин давоми 30 соли истиқлолият чӣ тағйирото шуд дар муассисаи шумо? чӣ пешравиҳо шуд? маҳсули кори омӯзгарон асосан шогирдонашон мебошанд ки тамоми шогирдони ин муассиса дар тамоми мактабҳои олӣ таҳсил мекунанд. ҳамасола тибқи маркази миллии тестӣ 85-90% хонандагон ба мактабҳои олӣ қабул мегарданд ки ин дар миқёси шаҳру вилоят фикрам ҷои намоён мешавад. ҳамчунин дар шаҳраки Суғдиён беморхонаи минтақавӣ фаъолият мебарад ки он дорои 60 кати хоб ва ҳуҷраҳои зарурӣ мебошад. дар ин ҷо 80 нафар кормандон бо роҳбарии Абдумалик Ҷалилов ба сокинон хидмати тиббӣ мерасонанд. ин беморхона аз 4 шӯъба иборат буда ҳамаи шӯъбаҳои он бо мутахассисони варзида таъмин мебошад. ман Ҷалилов Абдумалик Маҷидович, сартабиби беморхонаи минтақавии шаҳраки Суғдиён. беморхонаи минтақавии шаҳраки Суғдиён дорои 60 кат мебошад. аз он ҷумла шӯъбаҳои амрози даруна 20 кат, шӯъбаи амрози асаб 10 кат, шӯъбаи амрози занона 15 кат, шӯъбаи сироятии кӯдакона 15 кат мебошад. дар беморхонаи мо ҳуҷраҳои рентген, ҳуҷраи ташхисгоҳ, физкабинет, ҳуҷраҳои мағз, автоклав, дигар чизо фаъолият мекунад. шумораи кормандонатон чанд нафар аст? дар беморхонаи мо зиёда аз 80 нафар корманд кор мекунанд. беморхона аз соли 1991 инҷониб то ҳозира кор карда истода, фаъолият дорад. беморхонаи мо асосан аз ҷамоатҳои Фаро, Моҳҷон, Чин, ҷамоати Суҷина, ҷамоати Костарош бистари мардум ҳастанд. аз шаҳри Панҷагинам яхе вақт мебинем. ҳамин давоми 30 соли истиқлолият ба шумо чӣ мушоҳида кардед? чӣ пешрафтҳо, чӣ дастовардҳоро дар соҳаи тандурустӣ, аз он ҷумла дар макони кори худ, яъне бигем ки муассисае ки фаъолият доред дар он мушоҳида намудед? чӣ пешравиҳо шуд? беморхонаи мо дар соли
дар муддати имсол навигариҳо асос ташхиси лаборатории аппаратҳои нав ворид карда шуд. таҷҳизоти тиббии лабораторӣ ворид кардем. дар ҳуҷраи физиотерапия як 3 намуд аппаратҳои нав оварда шуд. экгии нав оварда шуд. дар ҳамин сол аз ҷониби бо дастгирии ёрдани кӯмаки корхонаи муштаки Зарафшон ин чизо дастгирӣ карда шуд, дастрас карда шуд. пас он мо ба маркази саломатии ин деҳа низ ташриф овардем. ин маркази саломатӣ дорои 15 ҳуҷра ва 17 нафар кормандон мебошад. ман табиби оилавии маркази саломатии шаҳраки Суғдиён Имом Воҳид. маркази саломатии шаҳраки Суғдиён аз соли 2009 инҷониб фаъолият дорад. дар марказ 3 нафар доктори тибби оилавӣ, 9 нафар ҳамширии оилавӣ, инчунин озодакорон фаъолият доранд. маркази мо ба зиёда аз 3000 нафар аҳолии ин минтақа хизмат мерасонад. инчунин ба корхонаҳои саноатӣ дар ин ҷо мавҷуда, корхонаи муштарик Зарафшон ва кӯри кормандонашон, ба мактабҳое ки вуҷуд дорад, инчунин ба кӯдакистон хизмати худро мерасонем. марказ дар ин аз соли 2009 инҷониб ки фаъолият дорад. баъд аз дастовардҳои соҳаи истиқлолияти мо гуфтанем ки хеле дигаргуниҳо дар марказ ба вуҷуд омад. аз он ҷумла ҳуҷраи ташхисгоҳи биохимӣ кинда буд. бо тамоми ҳаме лозимотҳо муоҷиҳат шуд. ҳозир маркази мо аз фаъолияти биохимӣ пурра дар бар мегирад. инчунин дар ин солҳо ҷиҳозҳои сабти барқии дил марказ, ташхиси ултрасадо бо ҷиҳозҳои ултрасадоӣ фаъолият дорад. марказ дар ин муддат тамоми кормандоне ки ва инчунин бемороне ки муроҷиат меоянд хизмат мерасонад ва шукри худо ки дар ҳозир дар айни замон бо воситаи ин фаъолияти кормандону беморону ҳамширагон хеле ҳолати бемории санитарӣ яъне эпидемиологӣ хуб гаштааст. беморон нисбатан аз чанд вақтҳои охир кам гаштанд шукр. ва инчунин бо гуфтанем ки албатта дар кадом маврид, дар кадом вақте ки муроҷиат менамоянд беморон, зарурмандон, албатта мо хизмати худро мерасонем ва ҳамкорӣ зиш бо маркази шаҳрӣ, инчунин ба ноҳиявӣ дигар марказот дорем ки дар ҳолатҳои зарурӣ беморонро мефиристонем барои таҷдид, барои амалиётҳои барои дигар ҳолатҳо албатта мо мефиристонем. мо албатта кулли кормандони соҳаи тибби маркази мо, аз ин ҷумла боваридорам кулли кормандони маркази тибби ҷумҳурӣ, пеш аз ҳама аз ҷаноби олии муҳтарам Имомалӣ Раҳмон беандоза сипосгузорем ки дар ин вақтҳои охир, хусусан дар ин давраи истиқлолият ба соҳаи тандурустӣ, ба соҳаи тиб хеле кӯмакҳои худро расонидан дастгирӣ карданд ки ин қадар беморхонаҳои нав, ин қадар марказҳои саломатии нав, бунгоҳҳои тиббӣ дар тамоми деҳотҳои дурдаст аз он ҷумла кушода шуд. бо ҳама шароитҳои беҳтарин ба истифода дода шуд ва шукри истиқлолият, шукри ин оромии ҷумҳуриро мекунем. ташаккури миннатдории худро ба пешвои миллат муҳтарам ҷаноб Имомалӣ Раҳмон мерасонем ки ба мо чунин дастгирӣ мекунанд, кӯмаки ҳама ҷонибии худро расонда истодам. бори дигар ташаккур барои ҳамаи шумо. яке аз сокинони шаҳраки Суғдиён Саид Зарипов бо мақсади самаранок истифода бурдани замин дар 3 гектар замин боғи гелос бунёд намудааст ки 1200 адад ниҳолро дар бар гирифтааст ки ҳамаи он нашъу намои хуб доранд. ин буд барномаи интиҳоии Тоҷикистон, хонаи умеди мо аз ҷамоати деҳоти Косатарош, шаҳраки Суғдиён.